16 апрели 2016 тақрибан соати 4 бегаҳ буд баъди обед селзанӣ шид борони сахт ки аз ҷиҳате ки борони сахт борид селзанӣ шид сел омад ҳамаи ҳавлиро ина хеле об пур карда баъд зарар ба хонаам хеле расон ва рӯзи 17-умам обед буд ба фикрам боз такрор шид боз зиёдтар зарар расонда ва дар ҳолате ки селзанӣ шид замин кишту кор доштем иҷодад шинондагӣ будем ҳамаш ҳам таи ов шида ина зиёда аз 20 дарахтам таги ов шидан хеле зарар расонда ами сел омадан амин заминда мо шинондагӣ будем иҷодад зеленам буд картошкам буд шинондагӣ будем у тарафашда чи клубника шинондагӣ будем мо ё ҳамаш ина таги овда шидагиян зараре ки ба замин расонд и оқай муфидам нест асосан зарар ба хонаи истиқоматкунандае ки ну истиқомат мекунем ба амин зарар расонд ҳам ин хона ҳам бай хона бо чи душуваям ҳамашон зарар диданд ва чизе ки доштем ина как чихел мебинед ҳамаша баровардагием ки имрӯз пагад хона чапа мешавад инҷа хонаи зистиам буд иш ҳаммом буд ӯ анҷомхонае буд ки ёам баробари ҳамаш бо зарарам диданд хонаам аз берун дина ки азбас ки борон зиёда шид берунам уже аз берунам кафиданда даромаданд хона чун мебинен беҳад зиёд вайрон шудагӣ ки иҷада даже истодаам намешавад чунки агар як бал ду бал заминам ҷунбиш зада рояд и чапа мешавад хонаи истиқоматӣ азбас ки ҳамин садама рух дод хоҳару додарам хешта борда хонаи хешта бор рафтагиянд падарам Москва дай ма ки нав оиладор шудагим амин то ҳадди имкон да амин коридор меистему зист мекунем ҷои рафтанам надорем азбас ки ман студентам ягон ҷонам кор намекунам давлатай ҳукуматай агар тонан имконият бошад ягон ёрдам кунанд ки ман иҷа истодаам наметавонам як бори дига агар бориш шавад уже хона меғалтад